байналмилали кунонии таҳсилот яке аз ҳадафҳои асосии донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ба шумор рафта, вобаста ба ин сафари хизматии устодону донишҷӯён ба муассисаҳои таҳсилоти кишварҳои хориҷӣ ва ҳамзамон даъвати профессорону омӯзгорон аз хориҷи кишвар ба муассиса ҷиҳати омӯзиши таҷрибаи пешқадам ва хондани лексияҳо тақвият ёфта истодааст, ки тақозои замон мебошад. Ҷиҳати татбиқи ин барнома дар донишгоҳ лоиҳаи профессорони давлатӣ амал мекунад. Профессори даъватӣ аз лоиҳаҳои муваффақи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон буда ҷиҳати пурқувват намудани базаи илмиву зеҳнии донишгоҳ таҳризӣ гардидааст ва то имрӯз наздики 15 нафар устодони хориҷӣ тариқи ҳузурӣ ва маҷозӣ аз Украина, Полша, Қазоқистон, Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Мардумии Чин ба донишҷӯёни донишгоҳ лексияҳо мехонанд ва ҷавобан ба ин беш аз 40 нафар устодони донишгоҳ дар чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ аз ҷумла дар форумҳо, семинарҳо ва курсҳои такмилии ихтисос иштирок намуданд. Санаи 11 ноябри соли 2025 бо даъвати раёсати донишгоҳ дар доираи лоиҳаи профессори даъватӣ, доктори илмҳои иқтисодӣ, профессор, мудири кафедраи идораи истифодаи захираҳои табиӣ ва муҳофизати муҳити зисти Академияи хоҷагии халқ ва хизмати давлатии назди президенти Федератсияи Русия Красношеков Валентин Николаевич ташриф оварда дар баррасии масъалаи рушди устувор ва иқтисоди сабз ширкат варзид. Мавсуф зимни баромади хеш ба шунавандагон дар мавриди усулҳо, имкониятҳо, марҳилаҳо ва дурнамои рушди иқтисоди сабз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат намуда, аз ҷумла изҳор дошт, ки иқтисоди сабз ин худ раванди рушди устувор мебошад ва ҳадафи асосии он таъмини рушди иқтисодӣ, суботи иҷтимоӣ ва мувозинати экологӣ дар давраи дарозмуддат буда, истифодаи самараноки захираҳои табииро таъмин менамояд. Ба маънии дигар иқтисоди сабз фаъолияти иқтисодиест, ки бо истеҳсол, тақсимот ва истеъмоли молҳо ва хизматрасониҳо алоқаманд буда, некуаҳволии мардум ва нигоҳдории сармояи табииро барои давраи дарозмуҳлат таъмин менамояд. Профессори даъватӣ дар шарҳи мавзӯъ иброз намуд, ки раванди пешрафти иқтисоди сабз идомаи мантиқии рушди устувор буда, дар фарқият аз охирин ҳамбастагии унсурҳои рушди иқтисодӣ ва устувории экологиро тақозо менамояд. Зимни баромад Валентин Красношеков гуфт, ки иқтисоди сабз ба се принсипи асосӣ такя мекунад: истифодаи механизмҳои бузургонӣ барои ба даст овардани рушди устувор, нигоҳдории сармояи табиӣ дар сатҳи милливу байналмилалӣ ва таъмини шуғли аҳолӣ аз ҳисоби ташкил кардани ҷойҳои кории сабз. Дар қисми хулосавии лексия профессор изҳор намуд, ки ҳудуди Тоҷикистони муосир дорои захираҳо ва имкониятҳои зиёд барои рушди иқтисоди сабз буда, аз кӯҳҳои баланд, табиати нотакрор, обҳои мусаффо ва манбаъҳои барқароршаванда иборат буда, беш аз 64% захираҳои обии Осиёи марказӣ ташаккул меёбанд. Дар фароварди лексия ба профессори даъватӣ, доктори илмҳои иқтисодӣ, профессор, мудири кафедраи идораи истифодаи захираҳои табиӣ ва муҳофизати муҳити зисти Академияи хоҷагии халқ ва хизмати давлатии назди президенти Федератсияи Русия Красношеков Валентин Николаевич сипосномаи ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон тақдим гардид.